Шаби ҳамагиро ба хайр мегӯям, умедворам, ки хуб ҳастед. Гулдухтарони азиз, бисёриётон ама савол доданд, ки апаи Фараҳноз, худатон дар компанияи Фаберлик кор кардастен? Бале, ман худам кор кардастам. Аллакай чандин духтарҳо барои ман навистанд. Ман линияи худамро сохтам. Духтарон худашон диданд, ки кадоме ки медарояд, ҳаракат мекунанд, ман аз таги онҳо одам медиҳам, яъне ки реклама бепул мекунам ва нафароне ки дар реклама мебинам, ман он духтароне ки ҳаракат мекунанд худашон ва метавонам ки аз таги онҳо одам бимонам. Аллакай линия ман ба қувват шуд. Духтарако бисёраш званиёшона гирифтаистиянд. Духтаро, аз дасти ман рекламаи бепул мебиём, барои шумо мекунам, он духтароне ки дар гурӯҳи кории ман ҳастанд. Ва дар ин ширкати Фаберлик ман дуюм моҳ аст, ки кор кардастам ва иншоаллоҳ, ки ин моҳ кӯшиш мекунам, ки старший лидер шавам. Ва он духтараконе ки мехоҳанд дар гурӯҳи кории ман зудтар маош гиранд, зудтар звание гиранд, марҳамат, рақамҳои ватсапро ман мегузорам, дарояд, нависед. Он духтароне ки ҳамроҳи ман кор мекунанд, ҳам розыгрышҳо аз тарафи наставникҳо гузошта шудааст, ҳам розыгрыш аз тарафи ман, ки ҳама он нафароне ки 100 бали худро ёки 50 бали худро мегузоранд, аз тарафи ман барои онҳо рекламаи бепул аст, ки ин беҳтарин иқдом аст барои ҳар як духтаре, ки дар ширкати Фаберлик кор мекунад. Ғайр аз ин, он духтаронҳо ҳам метавонанд, ки соҳиби маош шаванд, ҳам метавонанд, ки рекламаи бепул бигиранд, ҳам метавонанд, ки худашон звание баромада маош бигиранд. Ғайр аз ин, дӯстоне ки кор кардан намехоҳед ва мехоҳед, ки заказ кунед, ин дар Фаберлик ҳама намуди духиҳо, спрейҳо, кремҳо, шампунҳо, ғайр аз ин барои кӯдакони шумо тамоми намуди витаминҳо ҳаст ва шумо метавонед, ки дароед, заказ кунед бо нархи арзон. Бовар мекунед, он қадар духиёяш бӯи хушрӯ дорад, ки ман камтар аҳамият медодум, ҳозиро зиёдтар аҳамият медиҳам. Марҳамат, духиёяш, бовар мекунед, ман бӯша гап надорам. Ман нишон медиҳам барои шумо, махсусан духтарое ки мехоҳанд, ки шавҳарошонро ҷалб кунанд. Дар ҳақиқатан бӯошон зебо аст. Ва ғайр аз ин, ҳама намуди маҳсулот дар ин ширкат ёфта мешавад. Шумо танҳо чӣ кор мекунед? Медаред, дар рақамҳои ватсапи ман менависед. Он нафароне ки мехоҳанд кор кунанд, ин ҳама маҳсулотҳо барои онҳо 26% скидка дорад. Ҳам метавонед, ки маҳсулотҳоро барои худатон, барои хонаводаатон арзон бигиред, ҳам метавонед, ки кор карда соҳиби маош бишавад. Ва он нафароне ки кор кардан намехоҳанд ва мехоҳанд, ки аз ширкати Фаберлик ҳама намуди маҳсулотро дастрас намоянд, пас ба рақамҳое ки дар зери экранҳои шумо ҳаст, нависед, мо дархости шуморо иҷро мекунем. Марҳамат.